яъне ҳамин қадар информатсияи бародаро фикру ақидаи хича дар ҳамин мавзӯъ баён кард. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. ҳатман лайк гузорен, бо диққат то охирша гӯш кунен. Дар бораи таможни Союз гап мезанем. Як информатсияе ки дар сайти парламентская газетаи Федератсияи Русия баромадагиа. мумкин ҳамун чиза баъзе нафарҳо хонда бошанд ва нодуруст фаҳмида бошанд. Ба ҳамин хотир дар комментарияҳои чиза бисёри нафарҳо нависонданд ва мо хостем ки видео кунем. як чиза тавсиятон метиҳем, касе ки документҳош тамом шудагиа ва хоҳа бо одамои боварино границаи Қазоқистон рава, номерошон меброяд, зангшон бизанен, ин одамо ба дасти хичон шуморо граница мегзаронанд. Информация аз сайти парламентская газетаи Федератсияи Русия. ба Думаи давлатии Русия пешниҳоде карданд ки ҷумҳурии Тоҷикистон ба таможни Союз даромадан дар ин мавзӯъ суханронӣ карда шавад. яъне ки дар ин бора Думаи давлатии Федератсияи Русия фикру ақидаҳои худро баён карда чунин хусусиятҳоро қайд намуда гуфт. яъне ҳамин қадар информатсияи бародаро, касе ки мехоҳад боз дуроя сайти парламентская газетада уҷада мақсад информатсияи русиш ҳастай, мо ро гирифтем, тарҷума кардему, ду се ҷумлаша хостем ба маълумоти шумо бирасонем. мақсади видео дар чия? Парламентская газета ҳамин қадар информатсия додагия ки танҳо Думаи давлатӣ фикру ақидаи хича дар ҳамин мавзӯъ баён кард ва пешниҳод карда нишид. мисоли гап ки ягон информатсияи даставерние ки гуфту шунид шид ё ки қабул шид дар бораи таможни Союз даромадан ва надромадан хеле гап нест. танҳо чӣ хеле ки ҳар яки мо шумо фикри ақидаи худмона баён мекунем, ирам дар ҳамин сайти парламентская газета фикри ақидаи худшона баён кардагияну халос. так бигем ки тақрибан 1 сол мешавад ки мо дар ин бора як 4-5 бор мумкин видео кардагием ва фаҳмондагием ба ҳамаи шумо ки дар ин бораҳо информатсияҳои нав нест ва ҳар чизеро ки мо дар бораш гап назадесем, мисоли гап ин маънои уро дорад ки ин чиз ягон асос надорад ва ҳар чизе ки асоснок мешавад мо видео мекунем, мисол мегем. ҳар чизе ки асоснок нестай, баъд интизор мешему, як бора ягон видео мекунем, мефаҳмонем ба шумо ки ҳамин информатсия ҳақиқат надорад. мисоли гап ки аз байни мардум иш ба иш паҳн шуда, ҳамин хел хабар мерава баъдан. зинда ва сарбаланд бошен. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. савол бошад дар комментария бинависонед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.